як ҳикмат, ки асли воқеӣ дорад. мегӯянд ба сари гури роҳибе дар яке аз қабристонҳои Лондон чунин навишта шуда буд: кӯдаке будам, мехостам дунёро тағйир бидиҳам. бузург шудам, эҳсос кардам, ки дунё хеле бузург аст ва тасмим гирифтам, ки ман бояд Инглистонро тағйир бидиҳам. ва баъд Инглистонро ҳам бузург ёфтам ва ба худ тасмим гирифтам, ки ман бояд шаҳрамро тағйир бидиҳам. ва ба пиронсолӣ ки расидам, мехостам хонаводаамро ба таври шоиста тағйир бидиҳам. ва инак дар остонаи марг қарор дорам. дарк кардам, ки агар аз рӯзи аввал ман худамро тағйир медодам, шояд дунёро ҳам тағйир дода метавонистам.